Ҳаматон ба салом алейкум, ҳамватано. Мана остановка, остановки шаҳри Конибодом нав кушода шуд. Ҳатман видеоша то охир тамошо кунедтон. Лайк мондан, поделиться карданро ҳеҷ вақт фаромӯш накунедтон. Остановки нави Конибодом кушода шудаги. Ҳозир полный наворро мегирем. Инҷо аптека шудагӣ. Остановки навба аптека шудагӣ. Мана остановка боғи Рӯдакӣ шудагӣ номаш. Ободӣ анча бисёр. Нени мана пистони остановка даб дали. Нияти ҷинни, мана одамои миштагӣ ҷоҳоша. Инҷа китобу дафтару яъни дигару дигар чизҳо шудагӣ. Остановка шурӯъ, ана свечҳои зада ондагӣ, шаба ялтара юлтур. Ҳама ҷоҳош нағзи зӯри зӯр, ана ҷоҳои миштагӣ. Ин камера. Инҷа камера чошай, ҳама ҷо культурник зӯр, ҳама ҷонда камераҳо зада мондагӣ. Тараққиёти Кунибодом анча пичи зӯри зӯр. Мана инҷа пушти остановка. Бисёри одамо хоҳиш карданд, ки ин тез кушода шавад, дигар наворба гирифта партофтам. Мана ин навораш барои ҳамаи шумон, остановки нави шаҳри Конибодом. Мана ҳама ҷо шурӯъ. Ана инҷа остановки нави шаҳри Кунибодом. Касе ки реклама дошта бошад, ягон чи харидан ё фурӯхтан хоста бошад, ҳатман дар комментарий нависон, ҳатман сабт кара ютуба обязательно мепартоем. Ин буд як камтар навигарӣ барои ҳамаи шумон. Ҳаматон дар паноҳи Худованди бузург боштон.